дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамзамон ҷиҳати татбиқи амалии дастуру супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати кишвар дар деҳаи асбоби ҷамоати Работ ҳашари дастаҷамъона доир карда шуд, ки зимни он тамоми сокинони деҳаи мазкур фаъолона иштирок намуданд. Зиминан бо маблағгузории сокинони маҳаллӣ ва муҳоҷирони меҳнатӣ зиёда аз 4 километр роҳи нақлиётгарди деҳаи Асбоб сангфарш гардид. Бояд қайд кард, ки роҳҳои байнидеҳавии рӯстои мазкур солҳои охир таъмирталаб буданд ва ҳангоми фасли сармо барои равоии нақлиётҳо ва сокинон монеаҳо ба миён меомаданд. Маҳз ҳамин мушкилотҳоро ба инобат гирифта масъулини ҷамоати Работ бо дастгирии сокинони деҳаи Асбоб ин иқдоми некро роҳандозӣ намуданд. پیام پرزیدنت گوش کردیم. همین ای مردم خیلی مینداری کردن. همین برای همین خلق ما بیدار شدن. هم دستگیری کرده. همین راههای خودمانه راههای دههای هم باشه سنگپوش کرده. خلق خدمت کرده. من ای خلق خدا میندار هستم. پرزیدنت خودمون بهم رحمت آینده هم زیاد آبادی شدن گرفت. تابستان با همه دههای درکاری جای سنگپیش شدگی جایهای اسفالت میکنیم. دیگه آبادی من آوردگی ما 3-4 کیلومتر با آوردگی همه آوای کمبودیشه با اسلام میکنیم همش ساز کرده همه مردم خرسند شوند مردم آباد شوند ما همه وقت خرسندیم همه وقت دستگیری میکنیم همه وقت خدمت میکنیم خلق با дар деҳаи асбоби ҷамоати Работ беш аз 286 хоҷагӣ мавҷуд буда шумораи аҳолӣ 2566 нафарро ташкил медиҳад. Истиқоматкунандагони деҳаи мазкур бо дасту дили гарм ва бо рӯҳияи баланди ватандӯстиву меҳанпарастӣ дар нуқтаҳои гуногуни деҳаи Асбоб ҷамъ омада барои ободии деҳаи хеш саҳмгузорӣ намуданд. раҳмат ҷаноби волида мана паём шуда гап зад қишлоқҳоро обод кунед навигарӣ шавад мана бачаҳоимон ҳама 100% кор баромадагӣ кор кардадан ободонӣ мана 2 ҳафта шуда истодааст рафсодааст худо хоҳад наздики дар мактаби сар мекунем об камтар обаш мекунем бекор наистодааст бачаҳо ҳамаш кор даянд. ҳамзамон дар деҳаи мазкур барои таъмини бехатарии аҳолӣ ҳангоми боришоти зиёд сохтмони кӯпруки мавзеи селпартои рӯстои зикршуда рафта истодааст. ин ягона ташаббуси сокинони деҳаи Асбоб набуда, балки айшон солҳои қаблӣ сокинонро бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин намуда буданд. ҳамчунин онҳо мақсад доранд, ки рӯзҳои наздик дар оромгоҳи деҳа ҳашари дастаҷамъона доир намуда гирду атрофи ин мавзеъро низ сангфарш намоянд. дар ин баробар то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мунфарш намудани роҳҳои байнидеҳавӣ ба нақша гирифта шудааст.